боиси хушнудӣ ва сарфарозист ки пиру барнои кишварамон имсол ҷашни фархундаи 31-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар фазои сулҳу ваҳдат ва якдиливу якдигарфаҳмӣ бо ҷонибдорӣ аз сиёсати одилонаву оқилонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо якҷаҳон ифтихору саодат бо рӯҳияи баланди ватандориву меҳнатпарастӣ истиқбол мегиранд. Сокинони ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон низ баҳри сазовор истиқбол намудани ҷашни 31-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз субҳи барвақт дар варзишгоҳи марказии ноҳия ҷамъ омада аз ин ҷашни пуршукӯҳ бо як шодиву хурсандӣ истиқбол гирифтанд. зимни сухани шодбошии раиси ноҳияи Темурмалик Ҳасанзода Шералӣ Ҳасан таъкид гардид ки дар тӯли 31 соли истиқлолияти давлатӣ бо дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳамзамон соҳибкорону шахсони саховатманд ин диёр ободу зебо гардида дар ин давра дар ҳудуди ноҳия даҳҳо биноҳои маъмуриву маишӣ қомат афрохта роҳу пулҳо бунёду аз навсозӣ карда шуданд. иттилоъ дода шуд ки тибқи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия то ҷашни бузурги 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтумони беш аз 200 адад иншоотҳои хурду бузурги маишиву хизматрасонӣ маъмурӣ роҳу пулҳо ба нақша гирифта шуда то ин муддат иншооти ба нақша гирифта шуда пурра бунёду барқарор шуданд. айни замон дар баробари дигар ободкориҳову созандагиҳо дар доираи таҷлил аз ҷашни 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳи автомобилгарди ноҳия аз ҷониби ноҳияи Восе то маркази ноҳияи Темурмалик ва аз маркази ноҳия то ҷамоати деҳоти Кангурт пурра аз навсозӣ гардида истодааст ки ин тӯҳфаи навбатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои истиқбол аз ин ҷашни муқаддас маҳсуб меёбад. ҳамзамон намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар баромади худ тамоми мардуми сарбаланди ноҳияи Темурмаликро аз номи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба 31-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ табрику шодбош гуфта таъкид доштанд ки истиқлолият рамзи муҳаббату самимият ба ватан сарчашмаи ободкориву созандагӣ ва шукуфоии давлату миллат ба ҳисоб меравад. дар идомаи чорабинӣ ҳамчун рамзи эҳтиром ба кору фаъолияти аҳли заҳмати ноҳия ба як қатор фаъолону собиқадорон кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ соҳаҳои маорифу тандурустӣ молия ва андоз сохторҳои қудратӣ ва соҳибкорону ашхоси саховатманди ноҳия ки дар рушди Тоҷикистон алалхусус ноҳияи Темурмалик саҳми арзанда доранд бо мукофотҳои давлатии ҳукумати мамлакат сипоснома ва ифтихорномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Темурмалик қадршиносӣ карда шуданд. қисмати зиёди иштирокдорони чорабинӣ бошад ҳамзамон бо тӯҳфаҳои таъсиснамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия сарфароз гардиданд ки дар баробари калонсолон ҳамзамон наврасону ҷавонон ва иштирокчиёни олимпиадаву мусобиқаҳои варзишӣ аз ҷониби роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ бо сипоснома ва тӯҳфаҳо сарфароз гардонида шуданд. иттилоъ дода шуд ки бо мақсади дастгирӣ аз сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати Тоҷикистон ба беш аз 20 нафар кормандону фаъолони ташкилоту идораҳои ноҳиявӣ маблағҳои яквақтаинаи пулӣ ва дигар тӯҳфаҳои хотиравии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия тақдим карда шуд. барномаи консертии бахши фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Темурмалик бо барномаи рангину пурмуҳтавои консертии устодони санъат ва ҳунармандони ҷавони ноҳия ки таҷассумгари дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар буд хушу хотирмон ва дар фазои озоду ободи кишвари азизамон идома ёфт. тантанаҳои идона бахшида ба таҷлили бошукӯҳи 31-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Темурмалик идома меёбад.